أحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام. Салом алейкум дӯстони азиз, ман барои шумо дар бораи як тональни средства маълумот додани ҳастам. Ин тоналка ҳам сафед мекунад, увлажняет и солнцезащитный дорад худаш ба зидди офтоб. SPF-ка дар кор нест. Баъд ин дар об намеравад. Ира бинед, ози ман камтара как нишон метиҳам шумо ба беҳад мулоим бушхушрӯ аст. Баъд чи доғи рӯ дорад баҷо мекунад. ина разницаша худатон мебинед. баъд бо секрети калонаш ҳамин аст ки ина дар афтобӣ на дар чиз ина дар об шушта намешавад. ман метавонам шакам любой намуд. ина разницаш маълум. ҳам мулоим мекунад, ҳам сафед, ҳам защит мекунад. ассалому алейкум дӯстони азиз, ба канали ман хуш омаден. умедворум ҳамаатон сиҳату саломат ҳастен. имрӯз мо камтар беруно баромадем, камтар тамошо кӯдакоқатӣ. як ҳафта буд ки борон тамоман берун баромада нашуд. имрӯз ҳаво офтобӣ нест, ба ҳар ҳол борон нест. дар видеои пешинам гуфтем ки мара холаи ҳамакора гуфтестиянд, ба хотире ки мара маълумотим олияй, шукронаи аллоҳ ма диплом дорум. эҷа омадам, ма ҳозир кор карда натонистестам, кӯдакҳо майда-майдаҳанд. барои ҳамин фабелик дар вақти кор даромадам, бо канал кушодам. ҳама дигам хел мара шӯхӣ ба серьёзно гуфтестиянд ки холаи ҳамакораш хоҳӣ. ана мехоҳ гуфтара кунам, ман шуморо ҳамаотона ба ин кор даъват мекунам. биёен, пушаймон намешем. беҳад кори хубай. аглавни маошҳои хуб дора аз 70 сомон то 7000 сомон. беҳад хубай дар хона шишта пули нағз ба даст мебиёрем. дар инҷа боша ози мини рулет мепазем. ҳама рецептша ҳамаша описанида менависам. касере ки дар кора даромада мегирад. беҳад рулети бамазза меша. ма бисёр тайёр мекунам. амин кӯдакҳом дӯст медоранд амин рулета.